салом ба ҳама подписчикони канали Саёҳат ТЖ. салом ба ҳама мусалмонон рӯи дунё, ба ҳама тоҷикон аз ватан дур. худо ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигаҳ дорад. ҳозир дар назди аэропорти Душанбе. канали моро дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. душвор нест, ҳам зангулачаро зер мекунед, якта лайк мемонед. марҳамат аз тарафи аэропорт мерем. парвардигор ҳамаи шуморо ба нави аэропорт зуд сабук биёрад бо сари баланд. чойхонаи назди аэропорт. парвардигор ҳамаи ғариборо ба ҳамин аэропорт зуд биёрад ба сари баланду бо дили пур. дар даст чӣ бошад? фурудгоҳи байналмилалӣ Душанбе. дарошка хоки ватан аз тахти Сулаймон. 15 сутки передрова. Хаватан. Сунтиги фроза. Проводник одами хуму бро. Хамете тарду. Роя. 15 сутки. Фроза. Hiç konuşamıyor. билет 7000 сомон. ҳанав бачаҳо гирифтан, ҳозир гирифтан, мега ба ҳозира 1 соат пас мепарем. 7000 сомон. ин домои территорияи аэропорти Душанбе. ватани тенҷай, боди ҳавои приятния, ҳама сарсабзу зебо, пиёда прогулка карда фур мегардем. на касе кор дора, на касеро кор мегирӣ. پانصد متر аэропорт, як бузурча майда. Она исмерем озеро с тараф ЖД вокзал.